Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай шаби 14 ба 15 октябр турнири LFA 144 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни варзигари тоҷик Муин Ғафуров ва варзигари бразилӣ Диего Силва хоҳад шуд. Дар ин навор мо каме маълумот оиди варзигарон ва оиди тарафҳои сахт ва сустии онҳо гап мезанем ва дар охири навор прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. барои ҳамин дӯстон моро дастгирӣ карда лайку комментария гузорен. акнун боша биёен наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Муин Ғафуров варзигари тоҷик бо тахаллуси тоҷик, санаи таваллуд 17 май соли 1996, 26 сола, қад 1 метр 70 сантиметр, баромад мекунад дар вазни 61 кг, стили ҷангӣ ММА самбои размӣ ва греплинг. рекорди касбии Муин аз 17 ғалаба ва 4 бохт иборат аст. ғалабаҳо: 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 7 ғалаба бо тариқи сабмишн яъне усул ва танҳо 1 ғалаба бо қарори доваро. яъне дӯстон, Ғафуров аз 17 ғалабаи худ 16 тоашро фавран ба даст овардааст, яъне 94% ғалабаҳояшро фавран ба даст овардааст. Муин Ғафуров ҳамагӣ 4 бохт дорад ва ҳамааш бо қарори доваро аст. яъне то ҳол Муин Ғафуровро ягон ҷангвар бо тариқи нокаут ё ки усул умуман фавран шикаст додагӣ нест. Муин Ғафуров дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба самбои размӣ, чемпиони ҷаҳон оид ба греплинг, чемпиони ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта, устоди варзиши Тоҷикистон оид ба самбои размӣ ва зюдо аст. умуман дӯстон, ба синни соли Ғафуров нигоҳ нокарда, ӯ таҷрибаи хеле ва хеле калон дорад ва ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хатарнок аст ки ин чизро рекорди ӯ тасдиқ мекунад. Ғафуров дар чунин ташкилотҳои калон ба монанди One Championship, UAR Warriors, Dana White Contender Series, LFA, ACB ва Alash Pride баромад кардааст. Муин охирон муҳорибаи худро рӯзи 10 июни ҳамин сол дар ташкилоти маҳз LFA зидди варзигари сахти бразилӣ Герберт Соу гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овардааст. варзигари бразилӣ Диего Силва санаи таваллуд 3 сентябри соли 1993, 29 сола, қад 1 метр 67 сантиметр, баромад мекунад дар вазни 61 кг, стили ҷангӣ ҷуҷитсуи бразилӣ. рекорди касбии Диего аз 15 ғалаба ва 7 бохт иборат аст. ғалабаҳо: 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 ғалаба бо тариқи усул ва 7 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 бохт бо тариқи усул ва 4 бохти дигар бо қарори доваро. умуман дӯстон, Диего ба монанди дигар ҷангварони бразилӣ ҷуҷитсуи сахт дорад. ӯ ҳатто камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсу дорад ва дар стойка низ хуб меҷангад. Диего Силва дар ташкилотҳои калон кам баромад кардааст. аз ташкилотҳои калон ӯ дар ACB ва LFA баромад кардааст. дар ACB 1 муҳориба гузаронда мағлуб шудааст, а дар LFA бошад 2 муҳориба гузарондааст. дар як тоаш шикаст хӯрдааст ва дар дигараш ғолиб шудааст. Силва охирон муҳорибаи худро рӯзи 5 августи ҳамин сол дар турнири LFA 138 зидди Аскар гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. акнун дӯстон, мегзарем ба бартарии ҷангваро ва прогнози муҳориба. Муин Ғафуров 3 раунди пурра бо топови ҷангвари UFC Ҷон Линекер ҷангид ва Линекер ки қариб ҳамаи рақибони худро фавран шикаст медиҳад, Муин Ғафуровро фавран шикаст дода натавонист. Линекер низ ҷангвари бразилӣ аст, аммо фарқият байни Линекер ва Силва ба монанди замин ва осмон аст. Линекер баъди муҳориба бо Муин Ғафуров боз 3 муҳорибаи дигар дар ташкилоти One Championship гузаронид ва ҳамаи рақибони худро фавран шикаст додааст. барои чӣ дӯстон мо оиди ин чиз гап зада истодаем? барои оне ки Муинро то ҳол ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. бовар кунед дӯстон, рӯҳан Муин Ғафуров дар сатҳи хеле ва хеле баланд аст. таҷрибаи ӯ низ хеле калон аст. Диего Силваро ба осонӣ ба замин афтонда мешавад, аммо бояд гуфт ки ӯ дар замин хатарнок аст, лекин на барои Муин Ғафуров. чӣ хеле ки Ҳабиб Нурмагомедов гуфта буд, агар самбо осон мешуд, пас номи ӯро ҷуҷитсо мемонданд. аз ҳамин сабаб дӯстон, ҷуҷитсои Силва барои Муин Ғафуров проблемаи калон намешавад.
Силва дар стойка хуб меҷанга, аммо ӯ танҳо 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ дорад. Амоин Ғафуров боша 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ дорад. Барои ҳамин дӯстон, ма фикр мекунем ки ҳам дар замин ва ҳам дар стойка Муин бартарии калон дорад ва гап дар худи Муин аст. Агар ки ӯ хоҳад, пас муҳорибаро дар замин мегузаронад. Агар нахоҳад, пас ӯ дар стойка ба рақиб проблемаҳои калон сохта метавонад. Дар ин муҳориба прогнози мо чунин аст. Ба фикри мо ин муҳориба то қарори доварон намеравад ва дар ин муҳориба Муин Ғафуров фавран ғалаба ба даст оварда чемпиони нави ташкилоти ЛФ дар вазни 61 кг мешавад ва баъд худо хоста боша ба сӯи UFC ҳаракат мекунад. Дӯстон, ин буд прогнози мо. Прогнози мо барои ставка кардан нест, танҳо барои маълумот аст. шумо метавонед ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед ва барои ин чиз комментария ҳаст. метавонед прогнозҳои худтонро дар комментария нависед ва баъди муҳориба мебинем ки прогнозе ки дуруст баромад. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.